ассалому алайкум дӯстони азиз. муроҷиати ман ба вазорати корҳои хориҷии давлатии исломии Эрон. муҳтарам сиёсатмадор, ӯ хатогиҳое ки карданд лидерои Ливия, Сурия, Ироқ бояд шумо такрор накунед. шумо созмони милал мегӯед. кани созмони милали шумо ғазаб. фашисти Израил бо ёрдамии США геноцид асри 21. 56,000 ноболиғи мардими азобкашидаи ғазара нобуд карданд дар байни 17 моҳ. муҳтарам сиёсатмадори давлатии исломии Эрон, ман холӣ мекардам ки шумо сиёсатмадори хуб ҳастед. хоҳиштон мекунам, агар шумо созмони милал бигем, дар байни 3-4 моҳ ояндаи мардуми давлати исломии Эрон, ояндаи мардуми Сурияву Ливияву Ғазаву Афғонистонро интизор аст. муҳтарам вазорати корҳои хориҷии давлати исломии Эрон, хатоги лидерои ки карданд Муаммар Каддафӣ, Саддам Ҳусайн, бояд шумо такрор накунед. душманро бояд якум зарба зад. Израил душмани мардуми давлати исломии Эрон аст. ба гуфтаи бародарои рус, бародарои мову шумо, мардуми Шариф Тоҷикистон и мардуми давлати исломии Эрон, пазор просто. пазор созмони милал. пазор. як ҷаҳон ташаккур мардуми Шарифи Тоҷикистон ва мардуми давлати исломии Эрон.